мо телеграма вообще ёдмон буромадем ки дар ҳақиқат вай рӯз ба рӯз ҳафта ба ҳафта зур шидеса якчанд та навигариҳое ки ҳозир шидаги мо дар бораи ҳавоии шумо гап мезанам. Телеграми настоящий ду намуда, якташай Play Market, якташай веб-сайти худаш медро метавонед скачат кунед. Ҳамаи ки сайт худаш скачат кардид, дар ин ҷа мебуро обновлениша, ҳамҷа меҷиқи обновид мешавад. Агар настройки бидрои конфиденсиальность, бидрои облачный парол гирон кунед, якта пароли нав бимони ҳамҷа, вақте ки ягон кас дига ба ягон телефони дига вайти мекунад, бояд ҳамин кодам бизана беғарзаве ки SMS кода зад. Ва агар не код пароламони даиҷа да ҳамун якта список нем хеле чоркода мекунад, вақте ягон кас дромадани меша код мепарса. Боиҷа энергосбережение аста, агар инамира нигоҳ кунед, нехе мекунам, ай рӯи чизо нишон метиҳад, рӯи заряд, режим энергосбережение. Агар инамира чанд қад зиёд кунед, не юраден автоматӣ мекушашон, дига ҳар чи хели аниматсия, ҳар хел реклама, ҳар хел чиза код дар дуруниш намешавад. Мисол ягон нафар дар сурат равон карданем, чанд тара меҷиқем, мисол на як ду сета ҷиқидем, иҷара биҷиқем, агар скрит па спойлер, агар нера биҷиқем, ин хеле хирак мешавад. Суратро равон кардам, не хеле шид. Бояд даволош биҷиқа баъд нишон метиҳад. Бои хеле мешавад, меҷиқем, мисол нами се сурата интихоб кардам, дар болои ин меҷиқем, ин нишон метиҳем ки мисол кадом сурат яккам мешавад, кадома дим нишон метиҳем. Меҷиқем месем, ҷоша ис мекунем, ҷоа лишидан, ин намуд шид. Боиро биҷиқем, агар ихе кунам, ихе мешавад. Ҳамин намуд равон мекунем дар мардум, ҳамин хе меравад дар